салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди пулҳои коркардаи Дастин Порье ва Конор Макгрегор гап мезанем ва ҳамчунин реаксия ва суханҳои Дана Вайтро оиди ин муҳориба ва муроҷиати Конор Макгрегор аз беморхона. Бародарои азиз, лайкро зеб кунед, мо шунаворо сар мекунем. Дана Вайт: мехоҳам ки фикрҳои тара оиди муҳорибаи асосӣ фаҳмам. Ин муҳорибаи хуб буд. Нигоҳ карда ба он ки хело бад ба анҷом расид, реаксияи худро ба мо мегуфтед. И дуюмин чунин ҳолатҳои дар охирон турнирҳои калон ва дар чунин ҳолати кӯтоҳ албатта ки хело ғамгинкунанда аст. Дастин Порье барои камарбанд меҷангад. Конор бояд худро табобат кунад ва ӯ баъд боз барои муҳориба омода шавад. Фикр мекунам ки Конорро реванш интизор аст. Муҳориба набояд чунин ба анҷом расад. Пагоҳ саҳар ӯро ҷарроҳӣ мекунанд, баъд мебинем ки чӣ гап мешавад. Дастин бо Чарлз Оливейра вомехӯрад ва интизор мешавад ки корҳои Конор чӣ гап мешавад ва кай ӯ барои муҳориба тайёр мешавад, гуфтааст Дана Вайт. Дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмидем, худи Конор Макгрегор айни замон дар беморхона қарор дорад ва ӯ аз беморхона дар саҳифаи иҷтимоии худ ҳамин аксро монда навиштааст: ва шумо шахсони ба мисли ман дар коранд, навиштааст Конор Макгрегор. Биёед мебинем ба пулҳои коркардаи онҳо. Дар ин муҳориба Дастин Порье $1 миллион танҳо аз тарафи UFC ба даст овард. Конор бошад $5 миллион ба даст овард. Бояд қайд кард, ки ин танҳо пулҳои кафолатианд. Ба ғайр аз ин пулҳо, онҳо боз аз тарафи спонсорон ва фоиз аз фурӯши чиптаҳо маблағ мегиранд. Барои ҳамин ин танҳо пулҳои кафолатӣ аст. Ин танҳо аз тарафи UFC буд. Дӯстон, дар канал обуна шуда лайкро зер кунед. То видеои оянда.